барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони Семои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. бинандагони гиромӣ, нахуст ба паёми шодбошии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба муносибати 1 сентябр рӯзи дониш мутаваҷҷеҳ бошед. ҳамдиёрони гиромӣ, омӯзгорони муҳтарам, хонандагони азиз, инак санаи 1 сентябри соли 2022 соли нави таҳсил ва рӯзи дониш дар ҳама муассисаҳои таълимии мамлакат оғоз мешавад ва ҳазорон нафар толибилмон бо умеду орзу паси мизи дарс менишинанд ва аз устодон ва омӯзгорони арҷманд дарси ҳаёт, худшиносиву ватандӯстӣ аз бар менамоянд. ин рӯз васи 1-мин солгарди истиқлоли ватани азизамонро, ки дар остонааш қарор дорем, бо камоли самимият аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ба кулли омӯзгорон ва ҳамдиёрони гиромӣ, муҳассилини муассисаҳои таълимии шаҳри Панҷакент муборакбод менамоям ва бароятон рӯзгори обод ва дар таълиму тарбияи насли наврас ва ояндасози Тоҷикистон барору комёбӣ орзу мекунам. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маорифро дар сиясати иҷтимоии ҳукумати мамлакат самти меҳварӣ унвон карда, аз рӯзҳои аввали ба истиқлол расидани кишвар барои такмилу таҷдид ва роҳандозии ислоҳоти густурдаи соҳа корҳои азимеро оғоз бахшиданд ва дар тӯли солҳои истиқлол барои таҷдиди пойгоҳи моддитехникии соҳа иқдомҳои созанда оғоз шуда, садҳо муассисаҳои таҳсилоти миёнаю асосӣ, миёнаи махсус ва олӣ, кӯдекисонҳои нав сохта, барномаҳои ҳадафноки соҳа, роҳандозию мавриди амал қарор гирифтанд. дар ин ҷода ба роҳнамоӣ ва дастуру супоришҳои раиси вилояти Суғд, муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар вилоят аз ҷумла шаҳри Панҷакент низ корҳои зиёде ба ҷо оварда мешавад. дар ин раванд дар шаҳри Панҷакент бо сармоягузорӣ аз манбаъҳои гуногун давоми 30 соли соҳиби истиқлолии Тоҷикистон 45 бинои нави муассисаҳои таълимӣ ва 82 синфхонаҳои иловагӣ бо 9883 ҷойи нишаст мебошанд сохта шудааст. бунёди муассисаҳои таълимӣ ба сабаби таносуби афзуни шумораи хонандагоне ки ҳамасола ба синфи 1 қабул карда мешаванд ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумиро хатм менамоянд, минбаъд низ идома дода мешавад. аз ҷумла соли нави таҳсилро хонандагони 3 муассисаҳои таълимӣ дар биноҳои нав оғоз намуда, дар 12 муассиса сохтмони синфхонаҳои иловагӣ давом дорад ва бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, волидайн ва маблағҳои сметавӣ ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳр ба соли нави таҳсил асосан омода карда шуданд. хонандагон бо либоси мактабӣ таъмин ва муассисаҳои таълимӣ таъмир шуда барои гузаронидани мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2022-2023 омода мебошанд. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ба ҳамаи онҳое ки дар бунёди муассисаҳои таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ, таъмири онҳо саҳм мегузоранд, сипосгузор буда, минбаъд низ чунин иқдому ташаббусҳои шоистаро ҳамаҷониба дастгирӣ менамояд. соли таҳсили гузашта толибилмони муассисаҳои таълимии шаҳр дар қиёс бо солҳои қаблӣ дар даври шаҳрии озмунҳои фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фурӯғи маърифат, олимпиадаҳои вилоятию ҷумҳуриявӣ назаррас буд. аз ҷумла 21 нафар мактаббачагони шаҳри Панҷакент дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фаннӣ сазовори нишон ва ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд, ки нисбат ба соли гузашта 12 нафар зиёд мебошанд. ҳамчунин ба ифтихори иқдоми ватандӯстонаи пешвои муаззими миллат тақдими китоби Аллома Бобоҷон Ғафуров «Тоҷикон» ба ҳар оилаи тоҷикистонӣ 15 июли соли равон бо қарори раиси шаҳри Панҷакент озмуни шаҳрии донандаи беҳтарини китоби «Тоҷикони» академик Бобоҷон Ғафуров баргузор шуда, дар он 15 нафар ғолиб дониста шуданд. зимнан бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ғолибони даври шаҳрии ин озмунҳо ва ҷоизадори олимпиадаҳои фаннии ҷумҳуриявӣ бо омӯзгоронашон дар толори бошукӯҳи кохи лоиқи шаҳр пазироӣ шуда, онҳо бо мукофотҳои пулӣ ва молӣ сарфароз гардонида шуданд. мо минбаъд низ ба заҳмати чунин хонандагони болоёқат, омӯзгорон ва волидони онҳо арҷ мегузорем.
ҳамчунин 2458 нафар хатмкунандагони муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбӣ ба маркази миллии тестӣ ҳуҷҷат супориданд ва аксари онҳо санаи 1 сентябри соли ҷорӣ паси мизи донишҷоӣ мешинанд. бори дигар ҳамаи омӯзгорон, хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таълимӣ, ҳамдиёрони гиромиро бо оғози соли нави таҳсил ва рӯзи дониш шодбош гуфта, барояшон саодати зиндагӣ, рӯзгори хуш ва дар ҷодаи омӯзиши илму маърифат барору комёбиҳо таманно дорам. бо итминони комил изҳор мекунам ки шумо ба пешвози санаҳои мубораки таърихи миллатамон 31-солагии истиқлоли давлатӣ ва 30-мин солгарди иҷлосии таърихии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои бунёдкориву созандагӣ, сабзу хӯрамгардониро дар муассисаи таълимӣ беш аз пеш анҷом дода, сатҳу сифати таълимро баланд мебардоред. ҳамчунин аз шумо хонандагони азиз умед дорам ки ҷавобан ба хамхориҳои давлат содиқона ба омӯзиши илму фанҳои муосир пардохта, бо одобу ахлоқи нек ва кирдорҳои ватандӯстона камол меёбед ва баҳри ободиву пешрафти кишвари азизамон камари ҳиммат мебандед. оғози соли нави таҳсил ва рӯзи дониш муборак бошад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. дар арафаи таҷлили 31-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси комиҷроияи марказии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Хайринисо Юсуфӣ ба беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент як миқдор доруворӣ тақдим намуд. дар беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент бо кормандони соҳаи тиб ва мутахассисони сироятшиноси минтақавии гуногун мулоқот доир гардид. дар вохӯрӣ муовини аввали раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, ҳамзамон раиси кумитаи миллӣ оид ба нуфузи аҳолӣ ва рушд, сафири некуирода оид ба бемории саратони ғадуди шеърӣ дар Тоҷикистон Хайринисо Юсуфӣ, муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ ва раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода, ҳамзамон сардухтури беморхонаи марказии шаҳр Раъно Абдуллоева иштирок доштанд. чорабинӣ бо суханронии сардухтури беморхонаи марказии Раъно Абдуллоева оғоз гардида, сипас Хайринисо Юсуфӣ сухан намуд. ӯ дар суханронии хеш нақши табибонро барои нигоҳдошти сиҳатии умма хеле назаррас арзёбӣ намуда, эшонро азизтарин шахсони барӯманд хонда, با омадомади ҷашни 31-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шодбош гуфт ва аз дастоварди солҳои истиқлолият сухан намуд. ба беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент доруворӣ барои пешгирии беморони саратон ба маблағи $37,000 амрикоӣ кӯмаки башардӯстона тақдим гардид. дар ҷанбасти мулоқот сардухтури беморхонаи марказии шаҳр Абдуллоева Раъно сухан намуда, аз кӯмаки ҳамешагии раиси кумитаи миллӣ оид ба нуфузи аҳолӣ ва дар Тоҷикистон Хайринисо Юсуфӣ аз номи ҳамаи кормандони соҳаи тиб сипосгузорӣ намуд. инчунин Мурод Шукурзода, раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, бо сарфароз гардидан ба мукофоти давлатӣ Хайринисо Юсуфиро аз номи сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент муборакбод намуда, ба эшон муваффақиятҳои нав ба навро орзу намуд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳсайн Солиҳов. масъалаҳои омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022, маъракаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар нақшаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр дар машварати васеъ таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода мавриди баррасӣ қарор гирифта, дар назди масъулин дастуру супоришҳои мушаххас гузошта шуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо мутаваҷҷеҳ бошед. дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент машварати кории назди раиси шаҳр баргузор гардид. дар машварат муовини якум, муовини раиси шаҳр, роҳбари дастгоҳ, мудирони шӯъбаву бахшҳои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, раисони ҷамоатҳои деҳот, аъзони ситоди шаҳрӣ оид ба сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоияти шаҳр барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2022-2023
2023 иштирок доштанд. Дар машварати кори вазъи омодагиҳо ба мавсими тирамоҳу зимистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. доир ба вазъи омодагиҳо ва захираи ангишту ҳезум аз ҷониби масъулини соҳаҳои маорифу тандурустӣ, фарҳанг барои давраи тирамоҳу зимистон муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода гузориш дод. Раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ аз масъулини беморхонаи марказии шаҳр, маркази саломатӣ, шӯъбаи маориф, шабакаҳои барқ, идораи роҳ оиди омодагиашон ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2022-2023 пурсиш намуда аз масъулон даъват ба амал овард то дар муҳлати муайяншуда супоришҳоро иҷро намоянд. ҳамчунин доир ба ин масъала ҳисоботи раисони ҷамъиятҳои деҳот низ шунида шуда ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳои ҷой дошта супоришҳои мушаххас дода шуд. дар идомаи ҷаласа ҳисоботи муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ оиди омодагиҳои муассисаҳои таълимӣ ба соли нави хониш сазовор истиқбол гирифтани 31-умин солгари истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо, омодагии соҳаҳои иҷтимоии шаҳр ба давраи тирамоҳу зимистонгузаронӣ, ташкилу баргузории мусобиқаҳои варзишӣ шунида шуда аз ҷониби раиси шаҳр ҷиҳати беҳтар намудани фаъолияти соҳаҳои иҷтимоиёт супоришҳо дода шуд. машварати кориро раиси шаҳри Панҷакент ҷанбаст намуда аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард то вазифа ва супоришҳоро сари вақт иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Башо Ҳусайн Солиҳов. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар арафаи соли нави таҳсил бо вазъи омодагии муассисаҳои таълимӣ ва муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ шинос гардида, роҳбарону масъулонро ҷиҳати сифатан беҳтар намудани таълиму тарбия вазифадор намуд. дар идомаи боздид раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба муассисаи таълимии томактабии Ясмин ташриф бурд. муассисаи мазкур низ дар қатори дигар муассисаҳои таълимӣ барои соли нави таълим омодагӣ дида дар дохили муассиса корҳои таъмир ва азнавсозиро бояд ба роҳ мемонд, ки раиси шаҳр аз рафти он дида намуда норозигии хешро изҳор дошт. чӣ тавре зикр намудем, роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз захираи зимистон ва ошхонаву маводи ғизоии кӯдакистони мазкур дида намуда ба маъмурияти он супоришҳои мушаххас дода шуд. ҳамзамон шӯъбаи маориф ва дигар шахсони алӯҳида вазифадор гардиданд то аз рафти кор ва фаъолияти муассисаҳо доимо хабардор бошанд ва назорат кунанд. пас аз он аз муассисаи таълимии томактабии Оҳубара боздид гардид. зимни дидору мулоқот раиси шаҳр зикр намуд, ки кӯдакистон бояд бо тарҳи нави меъморӣ сохта шуда дар самти таъмини муассиса бо аёниятҳои дарсию китобҳои бачагона аз ҷониби маъмурият ва дастгирии ҳукумат ба миқдори зарурӣ лавозимоти хониш дастрас гарданд. муассисаи таълимии томактабии Афсона низ яке аз кӯдакистонҳои шаҳр буда. дар он раиси шаҳр аз шароит захираи ангишту ҳезум барои фасли сармо ва ошхонаву ҷои хоби кӯдакон дида намуда баҳри беҳтарнамоии корҳо ба маъмурияти он маслиҳатҳои судманд дод. мактаб макони илму маърифат, фарҳангу адаб ва донишу хирад аст. ҳанӯз аз замонҳои пеш низ дар ҳолати вуҷуд надоштани мактабҳо, мадрасаҳо вуҷуд доштанд, ки аксари намояндагони адабиёти тоҷик дар он сабақ омӯхтанд. набудани мактаб боиси бемаърифатии аҳолӣ мегардад. ин аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушди соҳаи маориф талош доранд. дар шаҳру деҳоти Панҷакент низ ҳамасола бунёди мактабҳои замонавӣ ва таъмиру азнавсозии муассисаҳои осибпазир дар ҷараён аст, ки дар деҳаҳои якасада ва бостондеҳи ҷамоати Саразм баҳри рушди соҳаи маориф бунёду тармими мактабҳо бо суръат идома дорад. ва Абдухолиқ Холиқзода аз рафти корҳо дар ин самт ва дигар муассисаҳои таълимӣ ва томактабии шаҳр дида намуда барои бартарафсозии камбудиҳои ҷойдошта масъулинро вазифадор намуд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Башо Ҳусайн Солиҳов. барномаро идома медиҳем. дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки бонувон оид ба мавзӯи зан ва истиқлолият мизи мудаввар доир гардид. ҳоло андешаҳои 2 нафар иштирокчии ин чорабинӣ манзури шумо мегардад. мутаваҷҷеҳ бошед. истиқлолият дар барои давлати мо
با آسانی به دست نآمد. برای به دست آوردن استقلالیت جانبازی‌ها، سرسپردن‌ها، از خود گذشتن‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامالله رحمان خیلی توان است. این رو تاریخ همه وقت به خاطر می‌آورد و هر کدام ما این رو برگردان می‌کنیم و با آیندگان و با امروز جوانان این رو همه وقت تاکید هم می‌کنیم و محض استقلالیت بود که امروز در جمهوری ما کارهای آبادانی سازندگی با مردم به پیش می‌رود. خیلی که به همگان معلوم است سال 2020 تجلیل گردیدنی 5500 سالگی سرعظم بوستان که با اشتراک اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامالله رحمان هم بنیادکاری‌ها در آنجا به عمل آمد و هم یک جشن خیلی باشکوه گذرانده شد و خیلی که شما باید دانید در تاجیکستان ما زیاده از 3000 یادگاری تاریخی فرهنگی هستند. یکی یادگاری که امروز در شهر و دهات پنجشیر خاصه در حدود شهر و دهات پنجشیر هستند زیاده از 350 یادگاری ها هستند و غمخواری نسبت همین یادگاری ها درک از آن می‌دهد که امروز دولت ما تنج است. ما می‌توانیم در برابر دیگر آبادکاری ها، بنیاد راه‌ها، انشاءات‌ها، نیروگاه‌ها همچنین برای معرفی کردن تاریخ و فرهنگ ملت خود به سطح جهان کارها را به انجام رسانیم و امروز در پنجکین قدیم هم یک قطار کارهای آبادانی و سازندگی و به واسطه وارد گردیدن آبادکاری‌ها در پنجکین قدیم در تجلیل جشن 35 سالگی استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان این برای ما اهل فرهنگ بسیار یک دستاورد خوب هم است و من فکر میکنم که امکانیت استقلالیت است که امروز در حقیقت در تمام ساحه‌ها ما پیشروی‌ها را احساس میکنیم. استقلالیت یک ارزش بی‌بهای جامعه میباشد. در تاریخ نوین تاجیکستان استقلالیت این یک صحیفه پرمضمون است. پیش از آن که من ارزش استقلالیت را به زبان میگیرم، من پیش از همه آن ارزشی که امروز خداداد برای ما عطا کرده است این شخصیت پیشوای ملت میباشد که محترم جناب عالی و ما از ارزش‌های بی همتای تاجیکستان هم بالا میستم. شکر که امروز مردم تاجیکستان تحت سربری همین شخص معتبر همین مرد خداداد یک زندگی آسایشته داره، یک آسمان صاف آسایشته زندگی داریم. نه تنها ما زنها بلکه تمام مردم پنجکین در قطار مردم تاجیکستان امروز بسیار یک زندگی شایسته دارند و ما زنها باری دیگر شکرگزار بیان میکنیم از آنه که امروز ما بسیار امکانیت‌های وسیع داریم. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما سلامتی و سربلندی را خواهانیم. خیر.